Салому алейкум мардум. Куя овоз брорин? Ҳастем ада овоз рафтесте ё ки нарафтесте? Ште микрофони навай бифаҳмам шо ки овоз рафтесте ба чанд қана кадам аёдум биромаде. Овоз нест, а? Салому алейкум ака. Созен овоз нест вообще? Я бор куи хехи кине овоз аст нест? Омадеста боша соз. Барои ки наомадеста боша безеб. Куя бор ма хидам бидурам ки овоз аста ё ки неста? Овоз нест, а? Салому алейкум ака. Овоз аст, овоз бидай. Чӣ хеле бачаҳо созем хубе саломатӣ кору боротан ҳама каса ништияк? Чё-то ма состава гузаронам нагзашта, чӣ гузаштаги вроде переход. Всё нормально, всё хорошо. Ҳама каса хубакин тенҷаки чанд қадар набудем. Аки бо ина баргаштем. Ел-ели успед кардам бародаро. Честное слово, ел-ели успед кардам. Омадам 2 секунда ҳамаро тоғри кардам. Аблушкара сохтуму ана ака ҳайс пас тез-тез мегзаронем. Тез-тез мегзаронем барое ки бозиҳоам бисёр мешаванд. ҳам Лигаи Чемпионон формати нав ба зеб мегзара. ҳам вақте ки Барселона ғалаба кунад охи кайфи дига ана стрим доданам мегире ки қатъи бародаро чақ-чақ бизаронӣ. фаҳмидӣ? Чӣ гап хабар? Чӣ намегариё? Ин ҳозир сарш мекунем, состава бировардан. ҳозир камтар марам я маълумот бигирам ки бовар ки пишти чӣ маълумот паълумот нест. И шогирдаи ма дига дар группам на хабар мепартоянд, на ҳечӣ. ҳама айтани шогирдо кор кестам, ҳама айтани худам. Намешавад ки охир қинда. Гарсия да иҷа боша, значит бозӣ турд мегузаштай ку. Гарсия да ҳамиҷа будай. Гарсия ҳамиҷада будай, бозӣ ганда турд мегузара. Перевод ад Хайдари Эмомалиевич. ҳазор раҳмат бародар барои донати кардагит. Одамое ки мехоҳем ки ана савол бутен дар ҳамиҷа ман закрепит кардагим бародаро саволотон тез-тез дида шава. ҳамиҷа донат мондагиам. Метавонем барои савол додан донат дар ҳами чиз медонем дар донат ё ки дар Сбербанк метавонем саволотонро бинависем. Гарсия ки дар ҳамиҷа боша хай ҳаята дар рӯи экран дестен хай Терштеген, Иниго Мартинес, Кубарси барои ки чӣ хеле ки медонем ана Араухо нестай травма дора, Крисенсен травма дора, барои ҳамин маҷбурем ки ана Инигоро қатъи Кубарси вродиби дар 5 бозие ки будан нормали бозӣ кардан, ҳимояда хубанд. ҳам иш, ҳам уш. Касадо беҳтарин бозӣ кард дар бозии охир хуб бозӣ кард, ҳам дар Педри паси ганда ба ҷои хушрӯ дод, Педри гол зад. Хай чӣ мекунем? Гарсия дар наша Пауло Тори рамони барои ки Пауло Тори дар Касадо хча дар опорни позиштани бисёр ҳис карда наметавонад хушрӯ. Барои ҳамин Гарсияро барои ки сезони пештар не вақте ки пеша Жирона дар Барселона дар таҳти роҳбарии Хави бозӣ мекард, аламуҷадда Гарсияро опорник монда будан, хуб бозӣ мекард опорник. ана Педрира дар пеш монд, яъне ки мара гуфтан состав дигаре мешавад. Дидӣ, мара гуфта буданд ки состав бисёри Мундо Депортиво бисёр ҷо гуфта буданд ки состав Рафина дар ҷои атакуиши позиштинг бозӣ мекунад. Бо ёддоред дар аввали сезон истифода бурда буданд ё ки дар вақти дар Амрико буданд ку бозиҳои дӯстона мегузаронданд, дар он вақт истифода бурда буданд. Ҳақиқати амал камкамакӣ ҷойшон алиш мешид. Барои ҳамин чиз мумкин кира Ансу Фати ки нав баргашта надровардиянша, Педрира атакуиш позиштинг монда, варианти хубай, варианти беҳтаринай. Рафина аи тараф хуб бозӣ мекунад, Ямалам аи тараф, хай Левандовски. Ана Кюнде, Балде, хай кира дорем? Феррана дорем, Фатира дорем, Виктора дорем. Хай состав чӣ хеле ки ҳасте ҳамон қадар қаноатманд кардан дар кура. Дигар чо мекунем? Дигар ягон кор карда намешавад. Ҳама травма дорад. То воён бармегарданд, то октябр-ноябр бародар ждат мекунам. Акаи Муҳаммад ба фикрам ай пушти пурш де Лигаи Чемпиону безеи бад кардан. Ту чӣ фикр дорӣ?
не формати наво мебинем. Хай ая ҷиҳат чӣ бугум бародаро? Ая ҷиҳат формати нав нигоҳ ки чӣ хел мешавад. Формати нав бародаро ба мисли ну чӣ хел ина бозингарои дастҳое ҳастанд топа чӣ хел дар вақте ки чор дар группа чорта даста буд се бозӣ мегузарондӣ ну обшим 6 бозӣ мегузарондӣ барое ки хонаву чиз меҳмонида дар оҷа се дар инҷа 8 бозӣ мегузаронӣ чорта дар хонат чортаи дигар дар меҳмонӣ ту дар ин чор метавонӣ чор бозира прамои бой бутӣ чор бозира метавонӣ бой бутӣ нараслабони бозӣ кунӣ ва чор бозии дигарро метавонӣ бубурӣ бубуро як гурӯҳ фаҳмидӣ як ҷиҳат чизш да хеле сенсатсия кам мешавад кам дида мешавад дигар сенсатсия барое ки чӣ хеле ки дар гурӯҳ сенсатсия мешуд ба ёд доред дар гурӯҳ мезада ягон чорния лашадка пайдо мешид дар ин хеле ҳолате ки вақти 8 бозӣ мегузаронанд командаҳо ба роҳатанд фаҳмидӣ медонанд ки бо як шабоитон медонанд ки 7 бозии дигар дорад хати бо як даста не хати ҳар даста бозӣ доранд фаҳмидӣ барои ҳамин хати як даста як бор бозӣ мекунанд барои ҳамин бародаро хай мебинем ку чӣ хел мешавад барое ки агар бозии динагиар тамошокай ганда унили буд асобина бозии манчестер сити қати интер монда будам бозии датову безе буд ки ну намедонед ки хеле бозиро тамошо карда мешавад ё ки намешавад ё ки ки меғалтанд 36 даста кардиянд меғалта бавария қати як динамо загреб ё қати ягон владислав ягонташ меғалта мезанад 10-1 21 бозӣ дар лигаи чемпионон монанд нест ба худо агар ман ҳамун чиша турнири ҳамин лигаи чемпиононро бин агар поёноша би ҳамун дастҳо даже зеби лигаи конференсия надоранд не ки хай дар ҷоҳошон ҳай вақте ки командора бисёре карданд 36 та кардиянд хай маҷбуранд ки дигар ҳар як давлат ай швейтсарияю ай дигар ҷо командора бигиранд дар лигаи чемпионон ҷо кунанд агар вақте дар лигаи конференсия ели ҷо мегирифтанд ё ки лигаи европада барои безеб мегзаранд хай мебинем ку чӣ гап мешавад бародаро мебинем чӣ гап мешавад ба фикрам звук надорам звук медоштам хуб мешид звук омада менам хеле бачаҳо менам хеле гапи чап баъзе командаҳо ҳеч кана мешиносанд конечно ҳаст владислав якҷое пайдо шудиам гуфти ки истиқлол қати бози шомонӣ хубтарае намешава охӣ ина командаҳо меғалтанд қати чиз лигаи чемпион да монанд несте марда гурида бозира бародаро лигаи чемпиононро окоспорт харидагия барое ки окоспорт дигар лалигара нишон наметиҳад ку лалигара матчтиви харидагия метавонед любой бозии ки дар лигаи чемпионон ҳастай ай окоспорт тамошо кунед окоспортро скачат кунед 750 рубле ба фикрам полностью нишон метиҳад лигаи чемпион такрорам метавонед тамошо кунед вақти барселона бой мета хайне вақти бубура метавонед такрор тамошо кунед инам хеле гапу чап футзала чӣ мегӯй футзала деса будум 2-1 буд дигар саросима ба мошин паридум омадум дигар успед накардам бовар мекунед футзала даже аҳамият надодам футзал чӣ шид ба худо агар не футзал қати ки зур боз доштана сеуду бина бой додиянд ку мошоаллоҳ қати бовар ки чемпиони ҷаҳон сеуду бозӣ кардиянд футзали мо созае просто камтар бахт баландӣ намекунам фаҳмидистен бахт баландӣ намекунам следующий бозии мо қати панамае ки худо медонад пака хай агар бубурам панамара шанс ҳаст дар группа биромадан так мебинем так зур боз кардам маъқул ок 199 рублаи моҳонаш 199 рубл моҳонаш ман қати кино ба фикрам 750 рубл метавон ё мара фирёб мекунанд хай таваккалшон ба худо командаи бақувват дар як гурӯҳ меғалта 4 дар як группа буд як командаи бақувват се равно дуташ ҳуқуқи баромадан не дар ӯ 4 вақте ки командаҳое ки ҳастанд мегӣ ки бо систак меғалтанд не ки ё командаҳое ҳастанд ки ҳозира командаҳое ки дар поёни ҷадвали лигаи чемпионон ҳозир истодагиянд аввалода 1000 маротиба созае ӯ командаҳо метавонистанд чорния лашадка шаванд масалан шахтёр ҳамавақт сенсатсия мекард шахтёр ина динад бозии ғалтида шахтёр қати балония ҳамон бозиро ки тамошо мекунам ина мара бигем дар лигаи чемпионон бозии шахтёр ё ки
селтик қатки ғалт буд прага қати буду 5-1 зад селтик. селтик командаи Шотландия ки дар лигаи чемпиона ки формати дига буд. селтик фақат шата мехурд ай Манчестер Сити а яке аз дига фақат шата мехурд 5-1 6-1 ам хеле ана ҳозир бо селтик дар иҷо зур шуда. селтик ҳозир дигар командое ки ай худаш пастай 5-1 мезанад. И дар иҷо туғри мегира бародаро. хеле медонем мо қатъи Монако дар Америка бозӣ карда будем вақте ки барои сезони нав тайёр мешудем ку дар Монако ба фикрам бой дода будем безе бой дода будем. Единственное поражение ҳамон Монако буда мехонем. ай составакшон ну бад нестаю состав ёша нохи. состав ёша хеле составро Барселона мехонем партия иншоалло. Дани Олмо бародаро травма дорад. Дани Олмо дар 3-4 бозӣ иштирок карда наметавонад. Фаҳмидестин? варзишӣ мумкин нишон як каналои тоҷикиро намедонам бародаро. Каналои тоҷикиро намедонам. опа кадоме донати бобогӣ роӣ кардаед? Дисада. ози бародаро. бародарам ман ғалт дидам. Реалда пеналти дод. зури командаи шоҳонатон. ай бародари мо. гапи мара гуфтӣ ку? да ҳамон ки гашта будам гуфта будам ки илтимос ақса назанем ки ака оз прикол шуда ака реала прикол мекунанд ки типа одамо меғалтанд типа ақса мезананд. пеналти эфафоре Реал Мадрид. пеналти эфафоре Реал Мадрид. барои миёзи хай дар 4 бозии охир дар 5 голи охириш 4 шай пеналти охир дар 5 бозӣ. гави кай медурад дар бозӣ? гави ба фикрам баъди 2 бозии дига. гави 2 бозии дига бародаро. это я. бозии соати чанда яка? бозии соати 10 ровна ба вақти Москва, соати 12 ба вақти Тоҷикистон. Вармаш ТВ любой бозиро бепул тамошо мекунем. бугу бале чӣ кода. ира ман медонам. метавонем бародаро Вармаш ТВ бидурем. Вармач скачат кунем приложениеро, будурем тамошо кунем. любой бозиро любой кунҷи дунё тамошо мекунем. бародаро ҳамакаса бозиро око спорт тамошо мекунем. ман як сола око тамошо мекунам. агар зеби банк дошта бошем бепул як солда 1400 рубли мепартам а ҳисоби растамошка. ой хеле чизош ҳам аст, хеле финтош ҳам аст. 1490 метиҳед як сола тамошо мекунем. донат роӣ карда Зиёдлиё Фарухович. ҳазор раҳмат барои донатат. зинда бошӣ. шумоам зинда бошен, дар ҷои бошӣ набошен. бозира беҳад интизорум. бовар ки чанд қашдод бозӣ Лигаи Чемпиона. ку медонем дар диюм чиз тайм ку Ансу-Фатиро абдуронам ку дар хеле ҳаяти просто чанд қашдод надида будем. шояд дар хеле ҳаяте ки ҳастаи озида ин ҷавононе ки мотиватсия доранд ба Ханси Флике ки боварӣ комил дошт ки дар тренировкаҳо ё ки дар бозие ки дар тренировка мегзаранд. Ансу Фати ганда ҳайронаш карда буд Ханси Флике ки травма гирифт. хай бахт баландӣ накарда руш. акоз мебинем ку аввалин бозия дар Лигаи Чемпионо ку чӣ хел мегзаронда бошад таҳти роҳбарии Ханси Флик ки қавра боварӣ кардан. ки чӣ хел ки ҳама медонем охирон бозии охирон ана шанси Ансу Фатие ки бояд хича дар Барселона нишон тия. агар нишон натия мумкин агар нишон натия мумкин зимистон дар аренда битиянш. агар то зимистон нишон натия барое ки бозингаре ки маоши калон мегирад чӣ кор мекунад дар дастае ки дар ҳаяти асосӣ несте.
маблағи мегира зеби ҳаёти асосӣ дора бозингар. барои ҳамин иншоалло ин сол барса қасос мегирад ай ҳама командо. бозии Бавария Барселона гап зен. Оз бе ба бозии Бавария Барселона брасем бародаро киё соз мешаванд, киё соз намешаванд, бо киё травма мегиранд. Пешакӣ гуфта намеша. ин чизе несте ки ёз мебинӣ ки бозингар дар вақти машқ кардан травма мегирад. Чанд бошдаги оз бо сезони чӣ сар мешавад? Клуб мунтахабҳо сар мешавад, бозиҳои мунтахабҳо бо дар мунтахабҳо бо як галаи дигар бо травма мегиранд. Так што пешакӣ пешаи пода чӣ чанг дохтан дар кора. дар кор несте пешаи пода чанг дохтан бародаро. дар формати нав ки бомбардир мешавад ишам худо медонад бародар. барое ки ира плей-офф гуфта мешава намешава, и группавое группавое нестай. чӣ хеле ки мо бисёриҳо медонем дар бозие ки бар зидди Манчестер Сити бар зидди дастои зур бозӣ мекунад, Холланд хича нишон дода наметавонад. барои ҳамин ба фикр мекунем ки ма Харри Кейн мешава бомбардир. агар ишаво мебинем ку Левандовски ягон гол мезане ё ки намезане. барое ки Харри Кейн Бавария зур мерава, барое ки Бавария тапид кеси ҳам дар Германия ҳам дар Лигаи Чемпионҳо. Харри Кейн яке аз бомбардирҳо мешавад, яке аз онҳо. дига ҳеҷ кара гуфта наметавонам, барое ки дар Реал Мадрид то кай пеналти метиҳад. Реал Мадрид нападаи шона дорад. Мбапперо дидем ки ҳоли зор дай. Кстати даже чиз тамошо карданам бозии ки гуфти ки меравад уна Фейнорда безеи бад задестем, уна Вирц 2 гол задай, Бенфика он рафтестай задестай, Артакоглу 2-0 рафтестай. Короче Монако, Барселона, Атланта, Арсенал, Атлетико Мадрид. Ина нигоҳ ку Брест, Штурм Грац. Ина бозии Лигаи Чемпион. Брест, Штурм Грац. хай ёмон бозӣ кунанд ку маззаи дигашонро бичашанд. ин Аталанта Арсенал бозии зур мегзарад. Арсенал ҳам ҳози ганда Эдегор травма гирифт, Мариное ки нав харида буд дар Реал Сосиедад урам травма дорад, Жезус травма дорад. хай короче ҳаяташ фиговие. хай Аталантам проблемаҳои хича дорад. ҳоз кадом даста проблема надорад? ҳоз любой даста проблема дорад. ҳаматон медонем ку. не молодец Байер. Байер метавонад ки сезон чорная лошадка шавқати Борусия Дормунд. барое ки дина Борусия Дормундам якум таймш ну так себе бозӣ карда, дуюм таймш Меҳрубон Ҷамшевидович, Барселона вперед, верим в победу. Си мега. Барселона вперед, верим в победу. Си мега. ой мухлисони Барса. Меҳрубон Ҷамшевидович зинда бошӣ. бародар Суроб Рустамбеков донат роӣ карда, ҳазор раҳмат барои дастгиритон бародаро. ҳамин ҷо даем короче. Чорная лошадка метавонад Байер Ливеркузен шава, метавонад ки ҳайрон кунад мара, метавонад Астон Вилла шава, барое ки Астон Вилла Борусия Дормунд гап задиста будем, дина шаб бозиш да то безеб гузашта буд. Якум даже дар видеоам гуфта будем, дар 70 чандум минут уже баъд вақте ки бозингарои нав дуровард ҳамла вингер дуровард, барое ки нахуд то Забицера дар вингер истифода барем. барои ин бародаро дуровард Нури Шаҳин камтар бозӣ ранг нур гирифт, гол задан биридан. ё ки Астон Вилла бозӣ хуб кард, нишон дод. Астон Вилла составшам пурқувват кард, ҳаяташ ништиягай. ё метавонанд чорни лошадка шаванд, дастое ки ҳастанд пурзур ба монанде ки ПСЖ ё ина Жирона дина хуб қапид дар меҳмонӣ. хай Гасанига автогол зад рафт дар 90 минут. хай хеле голо мешава бародаро. Фатиҳ ҳаст бозӣ да, ине ки дар ҳаяти асосӣ несте бародар. ина ҳаяти асосӣ дар инҷа мондагӣ, ано поёнашда наистагӣ, киҳо аз замина медроянд, киҳо намедроянд. акама мухлиси Реалам ба Барса омадам. хуш омадӣ, якҷой омадӣ наомадӣ. Барселона қасос гирифт ай Жирона. Конечно қасос гирифт. Барселона хавӣ несте ки 4-1 4-2 бизанем. якҷо тамошо кунем бародаро. ҳасте Вармач ТВ, Вармач ҳастай Око Спорт. Тамоми ё ки намедонад дар Тоҷикистон нишон метиҳанд, дар кадом программа намедонам бародаро. ака прогноза чо мекунӣ бародар? Прогнози ман ғалабаи Барселона, стопудоб ғалабаи Барселона.
من باوری دارم که غلبا میکنم بارسلونا، برای که монако وقتی خاطر монако بازی کرده بودن او ҳайати нав ҷавонон буд, او خاص серьезно қабул намекард. آغоز چه خیلی که اگر ویدیوی روزه را در بارسا تیجی تماشا کرده باشیم برادرو, ханси флик چه خیلی серьезно گفت که لیگ چمپیون‌ها یکی از همون کوبک‌های هست که ما می‌خوایم که غولی برایم. هندستی برای که серьезно گپا گفتید. ну می‌بینیم خیلی چی گپ میشه. Ювентуса гап зан. Ювентуса дар видеои пешиниам дар канали Муҳаммад Гаиров гап задем дар бораи Ювентус. Ювентус нормальная бозиш рафтаист, хай зери роҳбарии Тиаго Мота ништяк бозӣ доранд. Бас составшам хубак, ай Юлдуз, ай турк зур бозӣ дора. Ҳама каса короче ништяка. Составшам хуб кардагия. Тиаго Мота тренери хуб ай. Ака вармаш намеша. Ман доштум бозигаро рангеро баромед тамом ва око гирифтам беҳтарин. Хай агар кадоме пул дошта боша око скачат кунем. Ака бозии Барселона дига бозиёро метавонем промои хушро тамошо кунем. Хай бароим 199 рубл, 299 рубл ҳамо ҳар рӯз мехонем. Биги як моҳ любой бозиро ҳамҷо тамошо мекунем. Нак любой бозиро не, бозиёи Лига Чемпионҳоро дар оҷа нишон метиҳанд. Ба фикрам Франсияро нишон метиҳанд. Лига 1 ки дар ягон кас дар кор нест. Ба Турсияро нишон метиҳанд. Ба Арабистони Саудиро нишон метиҳанд. Ки бозии Премер Лигаи Англия ВКонтакте метавонед тамошо кунед. Бозиҳое ки Ла Лига мегзаранд уже уж ай Матч ТВ бародаро ба фикрам 399 рубл ҳама чизош ҳу меша. Каналош чи ай боец маец, футбол 1, футбол 2, футбол 3 ҳамаш короче ҳуй меша. барои мед чӣ бошем метавонем ай либосиш. Ман ҳамаша дорум бародаро. Ман бовар ки ай ҳамаш дорум, барое ки ман дӯст медорам футбола тамошо кунам. Чӣ футболе ҳам набошад, ами сар шав фарқ надорад. Ина бозиҳое ки дар Премер Лигаи Англия мегзарад, масалан Борнмут хати ягон Фулхем мегзарад, ман мешинам тамошо мекунам. Ман дар интереснее бозӣ тамошо кардан, шуд маълумот бисёртар дошта бошам дар бораи ҳар як команда, дар бораи ҳар як даста. Ва хеле кайфият дорад ки тамошо мекунам. Арнолд баҳор дар Барса дар мегзарад, бепул роста худи бозингар фанати Барса. Не хеле гапи чап нест. Хеле гапи чап нест бародар. Ака Ханси Флик чӣ хеле як бугу. Хай ҳозираш да ки ҳозир бозӣ гузарондаст. Ханси Флик нормальный, ягон проблема надорад. Ханси Флик нормальный рафтаст. хто намедонем ку. Ака варзиш ти футбол ти худмон нишон медам бошам. Дар бораи каналҳои тоҷикӣ мардагбурӣ намедонам, хабар надорам. Матч ТВ нишон наметад Лига Чемпионҳо. Матч ТВ фақат Ла Лигара нишон метад. Салом мухлиси обунадиҳо, обуначиҳо. матч дар рекламаш кадестеку нишон намета ки матч дар нишон наметан Лига Чемпионҳоро. Яндекс Алисара барин бозира силкоша мемонам. Ака дар бораи Ханси Флик гап зад. Короша гап задем ку Ханси Флик чӣ гап занем? мега ки Гарсияро бигирен дафт кунен, ай нападаиши бечора дар киҷо дар нападаиши ай Гарсия дар опорни ползашини кай. Хай кира монанд дига дар опорни ползашини? Ягон бо 15 соларо бигиранд монанд. Хай Бернал буд шикаст рафт бечора. Крисенсен буд дар опорник бозӣ мекард. У сол дар таҳти роҳбарии Хави урам травма дорад. Хай Де Йонг ам несте ки травма дорад. Хай Гави несте ки штоби Гави дар ҷои Касадо бисте, Касадо опорник бозӣ кунад. Несте кира монанд маҷбур мешаванд ки маҷбурай маҷбур. Чизи маҷбурӣ мегӯянд ира. ҳол мебинем ки бо ҳамин Гарсияро таъриф мекунем бо баъди бозӣ. Чиз качад кунем Вармач ёки Око Спорт. Вармач ёки Око Спорт бародарон. мега дар бораи Барса Жирона суҳбат кунем. Вохи бозӣ дар бораи Монако Барселона рафтсе, мега ки дар бораи Барса Жирона суҳбат кунем. Родри зуби опорния. Зури опорник. Родри зурай опорник. Пулшам зурай опорник. Родри оли ки Реал Мадрид тай чашм кардагия ки соли дига агар ни соли дига ам не агар ҳамин сол шумо медонем ки жалоб кардагиам барои Манчестер Сити барои фейрплей пулои бисёр
расход кардагӣ бе иҷозати бе ягон иҷозати ягон чиз ана судбозӣ рафтаисте. Агар кира дуюм дивизион сеюм дивизион партия Манчестер Сити составша полностью мегирад, дига чӣ кор мекунам бо ё? Де Йонга гуфтестем операция ки ба кала намегира. Бойбачаи мо ахи бойбачаи охи чӣ ба кала мегира дига? Бовар ки хати ҳами травмаошон безор кардиям. Бародаро футбол плюс скачат кунед Play Market бепулай любой канал. Ҳама чизи хича медонад. Имсол Барса требл мекарда боша. Оз бе кубинем Лигаи Чемпионро чихе сар мекуна. Оз бо кубинем ягон командаи ништякш буғалта ку чихе боз мекарда. Ака дар канал як бор видео биромад гуфт ки чӣ? Ака баъди Мбаппе рафтан ПСЖ гарин эҳсос шуд. Ман худам мухлиси ПСЖ ҳамаи бозиашо мебинам. Хай Баркалия зуд бозӣ кардест охи да оҷа бозингаро рафтестиян. Ба Луис Энрике диюм сол шай. Хай короче да диюм сол уже ҳаята хуб кард, бачаи дилаш кард. Ана 15 соз кард ки самое главное барои Луис Энрике 15 буд. Хеле ки дар вақти Барселона Хави Ракитичо оварда буд, вақте ки Иньеста буданд Бускетс 15 самое главное барои Луис Энрике што бозиро идора кунад, боша ки плеймейкер ё ба вингер дар курайда ба монанди Неймар ё Баркула ништяк бозӣ дора, беҳтар бозӣ дора, бо Муниянин дора, Дембеле опара дора. Ай состав ҳамақа меша дига ида чӣ состав меша? Ака дар бораи игрокҳои травмадори Барса гап зад кадомиш кай бозӣ бармегардад? Ҳамашон ба моҳои ноябр, бисёрш ба моҳои ноябр бармегардад. Единствени моҳи октябр бармегаштаги Гави хати Дани Олмо ба фикрам. Ҳамун Дани Олмо охири моҳда. Ана дигарош моҳи ноябр да. Агар Барса гуфта бутони ҷои Бускетса 100% имаз мекунад Родри. Агар бигираша Родри опорники ҳасте ки чиста барои стили Барселона, не ки опорники ӯро тай чашм карда озираш да Реал Мадрид. Акай Муҳаммад респект да сайрачаи зури ахборора мехони кайфш мекунем. Ахборора мехони мега. Бошем бародаро. Эрика да киҷо пешда мондан меги Эрика пешда мондиям. Эрик да опорника. Опорник да дига намонаша бечорора. Яки бародаро шумо Эрика рӯи дидан надорен. Гарсия да опорника буда киҷо шумо нанохӣ. Ина бародар наистес Нутло Ҳикматович ки ака ҳами Ханси Флика тактикаш барс да зури бад туғри гирифт. Шумо чӣ мегӯед? Хай ҳозираш да чашм намерасад соз рафтестай. Бе ягон проблема рафтестай. Бародаро кадометон савол додан нахондестам барое ки бисёр бад савол омадесте. Ҳастай донат барои дастгирии канал. Ҳастай ина Збер барои савол додан. Мо 3 дона бозингаре дорем ки аз 30 сола болоай. Ҳастай Левандовский, ҳастай Тер Штеген ва ҳастай Иниго Мартинес. Дигарош аз 30 поёнай. Не ки бо Айманаку бо Аймода ёштарай бовар мекунӣ, ҳамаш ёшай. Хай ку мебинем ку Эмболо Пемболо қати чихе боз мекарда боша. Минамино. Чӣ гуфтем? Бо кстати ирӯз Ламин Ямал бо як рекорди дигара мезанад ки дар ин синни солаш ана бисёр бозӣ кардагие чиз дар бозии Лиги Чемпион 11 меша уже. Танҳо брати Америка омад ба дудар меша. Вай дудармай. Акай Муҳаммад не ки ҳамирӯз дар видеотон қимор бозорот гуфтӣ, рости гап гуфтӣ чӣ? Бозора гуфтӣ, рости гап гуфтӣ. Мбаппе киҷои рава якум раздевалкаро ҷазир мекунад. Буромада буд хабаре ки бародаро гуфта буданд ку хабар буромада буд ки типа
Неймар бозингароне ки бразилӣ табор ҳастанд ҳавоеро гуфтанд ки эҳтиёт доштанд ки Мбаппе қудамгарӣ соз надорад. Чӣ хел вақте ки дар ПСЖ буданд гапу чапушон бисёр буд ку Мбаппера қатӣ Неймара қатӣ Месси типа Мбаппе давҷа хача шоҳ ҳисоб карда буд ки типа ихелӣ кунанд Неймаро хелӣ кунанд ай состав бигиранд нӯз ҷангида то Эл Классикоро худо медонад ки гави дем Олмо соз шава ки гави точно Эл Классикоро пропускат мекунад Олмо мумкин соз шава. Де Йонг намедонам. Де Йонгам мумкин соз шава. Ака ҳамо брат қатӣ панҷакин марҳамат кунед. Насиб дар Тоҷикистон мебудум ман ҳатман мерафтам аки исохай кору борои бисёр зиндагӣ Тоҷикистон рафта нашид аганед конечно қатӣ барачикам ҳамун ҷои панҷакин ҳама шаҳрое ки дар Тоҷикистон ҳастанд шаҳрое ки қадима ҳастанд ҳама унҷо гаштан дар кӯрае дар ҳама нишон додан дар кӯрае ки Тоҷикистонам ҷое ҳастае ки ай қадим омадагиай ва ҷои тамошо ҷои туризмӣ дорад. Хай идеяи додари ман ҳамидае ки ҳама да нишон буда ки тоҷикияй. Гуфте ки об мепурсам мега ту чӣ мехоҳӣ барои Тоҷикистон? Мега мефурам ки ҳамия кайҳон шавад тоҷик пара тоҷик бояд пара мега ҳамуда охӣ бозӣ ба фикри шумо чанду чанд мешавад? Бозӣ ба фикри ман 3-0 мешавад. Барселона мебарад. Якҷо шумо айни замон ҳозир дар Калужский област. Ака ту мухлиси кадомиши Реал Мадрид ё ин ки Барселона? Ҳозир ман шита қати шумо чақчақ кардистам. 6 сол боз мешавад ки канали Барса тиҷира пеш мебарам. Ино мара савол метавонед ки мухлиси кадоми дар ягон бор дар танаи ман любой формаро дине ки ай беғайр бо любой формаи Реал Мадрид дидагиен? Не, барои чи Реал Мадрид намепӯшам? Барои ки уважение превише всего. Ман баъд намебинам Мадрида. Просто ман мухлиси Барселона формаи Реал Мадрид ки рақиби ашадия дар танаи худам дидан намехоҳам. Ака ту мухлиси охи мега ки ака дига дар видеотон дига кас гап мезана вай наметавонад бо дигаи бародар охи ман успед намекунам. Ман кор бори зиндагӣ одаме ки зан дорад гудак дорад ҳамаи ӯро успед наметавонам. Охи манам фаҳмидан лозим ай. Инам рӯз еле ба барвақтӣ як каса рафтам гирифтам омадам ки успед кунам барое ки чанд қабул ман гуфтам якум бозии Лигаи Чемпиона ака бародароро гуфтам ки чанд нагзаронда будем прямой эфир гузарондам дар кӯрае. Вақти прямой эфир гузарониам несте бародаро. Бовар кунед да. Агар не ганда мехоҳам бишинед чақчақ кунед. Ҳама кори осон чи вақте шишта чақчақ кардан дар бораи клуби дӯстдошта дар бораи проблемош ки қатъи дигарро саволҷавоб гузаронед. Не ки ин вақтам ёфта намешавад охи. Худто медонед ки ҳар як кас зиндагии хича дорад, ҳар як кас дар кору бори худаш бандае. Агар не соле ки хай бо ҷавон будем бо тез-тез мегузарондем бекори бад будем. Ҳозир ки бо хай кӯдако калон мешавад, проблемош зиёд мешавад. Проблемои хай ваёрам гуфта намешавад. Агар одаме ки бига вақт миём иншоалло туғри мекунем ки дига пеши ҳар як бозӣ прямой эфир бигузаронам. Шумо бидонед чақчақ кунед, дастгирӣ бикунед, бо мо ҳам ҳавасманд бошем. ҳамон брате ки дар Барса тиҷик гап мезанад Комрон ном дорад. Ака если не секрет да Москва чӣ кор бурдаӣ? Ин блогерӣ? Блогерӣ да чӣ кор бурем дига? Ҳамин Бавария била мара тарсон қақати ду Барса бол мезанам. Хай хеле карда бишинем ки назанатунам. Иншоалло боз шумо ҳама вақт боварӣ дошта бошед. Ҳама вақт Барселона единственный проблемаи зашита прави зашита буд ки ози Кунде беҳтарин бозидора вақт агар ба ёд дошта бошед Кунде норозигӣ бисёр мекард ки ҷои асосии ӯ ҳимоятгар фаҳмиди ҳимоятгари тарафи рост ну типа прави зашита ҳимоятгари айпари Араухо будагида. Баъд ози оста уже вақте ки интервю хича гӯш мекунӣ мега ки
уже мада маъқулш десте атаковат кардан ба прави зашта рафтан уже хай ивазшавандаи кундеро ёфтан дар коне ки ба фикрам форт нормалния ивазшавандаш меша барои ки леви зашта агар балде то охири мавсим бозӣ кунад бо ҳаста як аз дига ки балдера ай ламасия иваз кунад ҳозираш нормалния. Ака чӣ фикр дорӣ? Монако дар ин сезон гол саронидааст дар майдони худаш. хай Монако оли қатъи соперники сахт бозӣ кардагӣ нест ба монанди Барселона. ҳамаро бозӣ нишон мета бародаро. нашоти Кимих Ҷонатан Та чӣ фикр доред дар як сон? Агар Кимих Ҷонатан Та биёяд бародаро ин чизи беҳтарин мешавад вақте ки бозингар ҳамчун агенти озод меяд. ҳамчунин агар Ҷонатан Та бозингаре ки заштае ки 28 солае метавонад 3-4 соли дигар хизмат кунад ё ки Кимихе ки метавонад опорника ҳал кунад кору боршаву Деёнга ҷавоб бутан ё ки метавонад прави заштаникам бозӣ кунад Кимих. Медонед ки Кимих бозингаре аста ки ганда меҳнатие. нашоти хай Роналдо тиҷи ҷои таиҷа набуде хай чо кунем? Заблокировать поезд. Удалить. Раух кай мебуро? Араухо ҳам ба монандаи ноябрда Барс ба пака километра гап нест. ҳамин ҳозирашда агар пешаи бозиё ҳамин бигзаронем чиза ососта агар вақтам пайдо шуд баъдои ки бозӣ бигзара фикри ақидора дар бораи бозӣ не ки агар ҳозирашда фикри ақидаи мара дар бораи бозиҳои Барселона хати Монако метавонед дар канали Муҳаммад Гайров будуроен тамошо кунед. Дар канали Барса тиҷи Адели медора илтимос канали Барса тиҷи будуроен дастгирӣ кунед YouTube канала видеоро тамошо кунед барои шумо меҳнат мекунем барои дига кӣ меҳнат мекунем бизанем 100,000-ш кунем охи нашуд хардид чӣ гуфтанӣ? Ака футбол тамошо кунем бозии Барсаро. Око спорт любой ҷо короче. Закариё Хуршедович донад роӣ карда виска Барса виска Каталония гап нест ака. Зинда бошӣ барои кору борот. барои донад ҳазор раҳмат бародаро. ихе овозо соз рафтаестаям просто микрофони навай тарсидем ки овоз мерава намерава. агар овозо соз рафта боша ништияк. мега акаи Муҳаммад ранги илкаи гундаган. ака дар Александр Рафина ҷои Балдеда беста Балде пеш мера зашташ систа чӣ фикр дорӣ? чӣ хатто Рафинае ки атака мекунад прострелош ай рӯи миллионай ну кору борош ништиякай ту мегӯӣ ки ӯ қавиро Балде пеш бира и да ягон ҷо туғрӣ намегира. Балде я электричкае ба худо агар ман лично ман агар тренер мешудам Балдеро дар да ҳаётам дар ҷо намедорам. ин ай маҷбурӣ Балдеро дуровардистиян. саводи футболӣ надора реально да просто пацан скорост дора тамом. ягон прострели Балдера дар ин сезон яка тамошо кардаген ягон бор дагем ки ягон прострели соз карда боша ай прострели аму ягон кас нормальный гол зада боша. ҳаста ин тренер Александр прави зашни ё ки Кансел усол вақти бозӣ мекард чихе прострело чихе пасо медода ай кунҷи майдон. Просто электричка ӯро медава мерава просто ай маҷбурӣ ай дига хай нест. агар ам фортера будозен прави леви зашни хубтар бозӣ мекунад чи майра. хай маҷбурӣ Балдера мондиям да просто туппоя реально туппоя типа скорост дора тамом. мада маъқул нест. мана мефурад ки зашта камтар агар ақл дошта боша прострел карда бутона ба монанди чӣ хел Жорди Алба буд медод прострел Месси гол мезад метод прострел Суарес гол мезад ана хеле леви зашинг дар кора фаҳмисти ауда бовар ки центральный зашинг будагия кунде ай прави зашини хубтар пасу прострело мекунад. хеле Балдера номша нагирем ки вақто асабои ма ганда безе меша. единственный бозингаре ки дар ҳамин Барса мада маъқул нест ҳамин Балдеа реально да. аввал хиёл мекардам ки ну хай нормали ранги Алфонсо Дейвис меша не ки худ шобара Алфонсо Дейвис дриблинг дора прострел дора бисёр чиз дора.
ака дар ҳамин вазъияти ҳозира Барса бояд кадом топ бозингарша фурӯшад барои шароитиш соз шидан. Единственне ки топ бозингаре метавонад фурӯшад ба нархи нормалӣ и Араухо ки ҳозираш дар қатъи барои дароз кардани шартномааш ноз кардастай. Френки де Йонгай метавонам фурӯшам барое ки уже ҳастай. Метавонӣ заштадам уже ягон кас дигар Араухо дигар боварӣ нест. Травматични бачи да бе Араухо ҳам бозӣ гузаштаст. Я зашти дигар мегирӣ тамом нормал не. Метавонанд прави заштани бигирад Кундера центральни заштани биёранд ҷои Араухо нормали. Вақте ки яке аз капитанои даста барои муҳлати шартномаро дароз кардан ихе нозу нуз кунад, это уже проблема бародар фаҳмидӣ. Вақте ки медонад ки клуб дар кадом ҳолат қарор дорад шартномаша дароз накарда, агенташ вақте ки прамой уже президент қатъи Араухо худша намоён дод ки типа ну вақти шартнома дароз кардан омадай, шумо ба кала нагирифтестен, нуз кардестен, и уже капитане нестай ки мода дар кора реально да реально. мега дар ҷои Эрик бояд Педри мешид, дар ҷои Педри Рафиня ва Ферран Торрес дар Леви. Не бародар, моро бисёриҳо ҳам хеле гуфтанд ки ҳам хеле мешане ки центра қабидан дар кора. Единственне ки Касаду центра хиш тоқа қабидан наметавонад. Педриро медонем ки бисёр бад қафу пеш давида наметавонад, барое ки соф мекунад. Гарсия ҷоакш соза да мубайинак мешина, ҳама касара пешвоз мегира, ака дароид ису дароид усу. Бояд агар бозиро аз набарази шава охир. Ҳамаи сахтора будурора Барселона сахти бад мешавад. Бояд мо камкам аққурат кунем охи ихе кунем, камкам саромо ором чиша ором шава, мегум ягон вайрон шава. Ранги соли гузашта Гюндагана бефоида ҷавоб додан. Хай охи позашта пурай охи. Баъд ойликаш баланд. Гюндаган агар ҷавоб намедоданд, Дани Олмо ки ҳозир хича беҳтар ҳис кардиса, беҳтар бозӣ дора, регистратсия карда наметонистанд. Шоти бозиро гуфтам 3-0 мешава, Барселона мебарад. Ямал якта гол мезана, Левандовски дута. Ман дӯст медорам хеле прогнозҳоро доданда. ин Атлетик Леганеса бирид. Атлетик Леганеса бирид. Чору нол зад. Ҳозир Барселона бозиш сар мешава, дига чахчар мекунем, мерам бозиро тамошо мекунам. бозиро ҳама вақт тамошо кардам. Ҳамин Гюндаган Ансу бозӣ мекарда боша. Конечно, айдиим состав, айдиим чиз медорад, иншоалло бозӣ мекунад. Ака шумо кадом командаро бад мебинед? Командаи бад мебинед, ма дошта боша. Мен надорум командаи бад меданам. Бозингари бадмедагӣ дорум. Бо командае ки бугу бадаш мебинем, не. Бозингар ҳастай бадаш мебинем. Ҳамчун одам бадаш мебинем, ҳамчун инсон ки рафтори безеб дора Винисиус. Ҳамчун футболбоз бозингари зурай, не ки ҳамчун ҳамид одами намешидани пас одам ҳамоайда. Ҳамчун футболбоз гапш надорум. Бозингари беҳтарин, не ки бо дар футбол одам будагиам лозим аст да, одам буданам да. Ҳамин бозингара шу мебинам барои хислатҳои бадаш. Барое ки ноид мекунад, гира мекунад дар пресс-конференсия, ҳар гап мега, ну типа хича чӣ мемонад да, сафед мегира мушчаи бегуноҳ, не ки ҳама чи гуноҳ дорад. Иққай ӯ гап мезанад дар бозиҳо зор шоу бар, иққай ӯ гап мезанад ку вақти бозии Реала тамошо мекунӣ, ҳам виноватай, ҳам боси судя хеле гада гап мезанад, када гап мезанад. Баъд ноид мекунад ки мара баъд мухлисон маймун меган, ҳар гап меган охир. Чӣ ба навоқа Камавинга мондаги, Тучамени мондаги, Рудигер мондаги ва ёро маймун намегӯяд, Мбаппе ҳамаам сиён охир. Чӣ тарад маймун меган охир? Барое ки хата ранги маймун рафтор мекунӣ охир. Ку бирем ин сезон Барселона хича баъд чӣ хел нишон метад дар ҳамаи фронтҳо бозингаро баъд зимистон да мебинем ки Барселона дар кадом бозингароро метия, кадом бозингар мегирад. ҳамаш дар дасти Флика, дар дасти ки Жоан Лапорта. Он меган зимистон да Тиаго Алкантара ҳамчун ёрдамчӣ бармегардад, ки то вақт агар соз кунад
хел мешавад, мебинем чӣ гап мешавад. Та вақт шава мебинем. месси ҳол вақте финалистимаро гуфта буданд, ки дар чӣ мегзара ку дар нови Камп Nou, дар Камп Nou нав мегзара. Атлетико Мадрид чӣ мешавад? Лейпциг. Атлетико Мадрид хати Лейпциг оби забюд мешавад. Бародаро ҳаматон хушҳорем бозии Барселонаро тамошо кунем. Бародаро бовар кунем бозиро девона мекунад. Оле оле оле. худо дар номтон ҷонум. Хай гапзанӣ ак мо бурам теориро бинем да. Теор бинем. ине хеле галубоёшона ба монанди Шаҳбоза мегирен, хеле заблокир мекунем, ки дар бораи Барселона он гап нага. Чӣ гуфтем бародаро? Ака прогнози Барсаро нагуфтӣ? Барса победа. Барса победа. Неймар чӣ нагирифт Барса? Неймар дига чӣ дар кора? Неймар то ҳозир травма дошта дар Ал-Ҳилол бозӣ карда наметавонад. Моро ҳамин травмачиҳои худмо бас неста, ки бояд травмачии дигара берем. хай бародаро, дар амони худо бошед. ҳазор раҳмат, ки бо мо буден. ҳазор раҳмат ба нафароне, ки донадроӣ кардан, дастгирӣ кардан. дар амони Аллоҳ. хай бо дар телеграм будорем бародаро, телеграм канал дорем. дар ҳар як видеомо дар чизаш ҳаста будорем телеграм каналда бо дар чақчақ мекунем. дар бораи голо, дар бораи моментҳо гап мезанем. ман худам лично кружочак видео мекунам бо пешгирӣ, дастгирӣ ҳама каса ба пеш. паноҳтон ба худо бародаро. Виска Барса, виска Каталония во мехӯрем.